бояд аз қайд гузашт ки аз пешниҳоди маълумоти биометрӣ ки сарҳадҳои 29 кишвари минтақаи Шенгенро чанд созишномаву чанд тағйироти иловаҳо ба назар мерасад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Бародарое ки тамошо кардем, як лайк гузоштана фаромӯш накунед. касе ки мехоҳад дона аз Россия запрет дора ё ки надора, номерои WhatsApp мебурояд бинависонен, проверкаи депортатсия мекунад. қоидаҳои нави вуруд ба Аврупо. ҷумҳурии Тоҷикистон бояд аз қайди электронӣ ва биометрия гузарад. аз 12 октябр дар кишварҳои Иттиҳоди Аврупо барои шаҳрвандони кишварҳои сеюм системаи нави ба қайдгирии электронии вуруд ва хуруҷ мавриди амал қарор мегирад. системаи нав ба шаҳрвандони кишварҳои аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон дахл дорад, ки сарҳадҳои 29 кишвари минтақаи Шенгенро бо сафарҳои кӯтоҳмуддат то 90 рӯз дар муддати ним сол убур мекунад. барои шаҳрвандони кишварҳои Иттиҳоди Аврупо дорандагони раводид, яъне ки виза ё ки вид на жительство, навбатҳои ҷудогона роҳандозӣ карда мешавад. дар ҳолати якум бор гузаштан аз марз бояд аз қайд гузашт ки аз пешниҳоди маълумоти биометрӣ, аксбардорӣ ва супоридани изи ангушт, инчунин нусхабардории шиноснома иборат мебошад. яъне ки ана ҳамин 29 давлате ки дар Иттиҳоди Аврупо дохил мебошад, аз рӯзи 12 октябр убур кардани марзҳо шонда тағйироти иловаҳо ворид кардан, махсус барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, касое ки бевизаанд дар уҷа. касое ки виза доранд, муҳлати дарозмуддат доранд, ба ин нафарҳо тааллуқ надорад, ё ки вид на жительство касе ки дорад. касе ки ба муҳлати 90 рӯза рафтагия, дигар ҳар сарҳадеша ки аз як шаҳр ба як шаҳри дигараш сафар мекунад ё ки мисол ворид шиданӣ мешавад, ана ҳамин тартибу қоидаҳои нава риоя мекунад. яъне ки чихеле ки мо гуфтем, супоридани изи ангушт ва инчунин нусхабардорӣ, сканер кардани шиносномаи анами хориҷии шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон. ин буд як информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бурасонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. бародарое ки мехоҳед бе ягон проблема границаи Қазоқистона бигзарен, шафёрои мо бо таҷриба ва гарантияш қатъиян. номерошон мебурояд, занг зада муроҷиат кунед, шуморо граница мебаранд. Парвина Каримова нависонда: запрет кушода мешавад ё ин ки не? қариб дар ҳама рӯза видеоҳомо дар ҳамин масъала мо ба шумо мефаҳмонем ки кушода намешавад то агар ягон основания набошад. яъне 99% вероятност барои кушода нашидан шавад. Шералӣ нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон. Созен хубен? дар бораи документатсия ягон навигарӣ шида ё ин ки не? чихеле ки гуфтем, баъди сафари президенти Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон чанд созишномаву чанд тағйироти иловаҳо ба назар мерасад ва мо ҳаррӯзаша видео карда ба маълумоти шумо расонидастем. видеои моро пайгирӣ кунед, аз ҳамаи чизҳо шуморам огоҳ мешед. Тоҷидинов нависонда: салому алайкум акаи Сорубон. Созен хубен? ҳамин духтур гузаштан дар душанбе ки ҷош боша мефаҳмонди. пешакӣ раҳмат. ҳозираш зам муайян шидагӣ нест ки шумо дар кадом духтур рафта аз муоинаи тиббӣ бигзаред ки справкаш ба кор мебиёяд, ба хотире ки ин созишнома нав ба имзо расид ва ҳеҷ чизшам муайян кишид. худованд хоҳад видео мекунем, мегем барои шумо. Раҳмонова нависонда: ассалому алайкум бародар, монда набошед. раҳмат барои меҳнатҳо. бародар, ба шумо савол. шавҳарам вид на жительство дорад. баъд через шавҳарам 2 фарзандаам споридем. яъне ман ҳам через фарзандом вид гирам мешавад ё ин ки не? агар ки шумо ЗАГС дошта бошед, ба воситаи шавҳартон метонед. бале. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум. дар бораи ҳамин депорт шидагиҳо ягон гап ҳаст ё ки не? не. дар бораи депорт мешидагиҳо, яъне амнистияро дар назар дошта бошед, ҳозир ягон информатсия нест. Дилшод нависонда: салому алайкум ака. ман як сол депорт шида будам. ҳолиам дар Россия қарор дорам. иш штраф карда будам 2500. Россия баромада метонам? бале, баромада метонед шумо. ва депорт шидагитон агар ки бароя вақте аз граница баромаданатон, мисол ё ки дар аэропорт, метонанд ки намо муҳлати соле ки депорт кардагиам шуморо ҳамура зиёдтар бикунанд. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорубон. хизмати алтернативӣ ҳозир ҳаст ё ки нест? бале, хизмати алтернативӣ вуҷуд дорад ҳозирон. Каримова нависонда: Тоҷикистон таможни союз даромад ё не?
мо дар ин масъала видео карда будем ва мумкин бисёри шумо тамошо накардем. Яъне баъди сафари президенти Русия ҳамин саволо бисёр шуд, мо дар канали Юристиҷаи 01 видео карда будем ва метавонед ҳамунҷа дурои информатсияи пурраро тамошо кунед. мо қайд карда гузаштем ки дар ин мавзӯъ суханронӣ нашид ва ба таможни союз надаромад. Насим нависонад мегӯям патен аз байн мебарам. Ростсай дар навори дигарӣ мегуфтӣ. худо хоҳад дар навори дигарӣ дар ин масъала суҳбат мекунем ва дар бораи аз байн рафтанаш мо гуфтем ки пешниҳод шидагӣ ҳаст танҳо, вале ин пешниҳод қабул мешавад ё ки намешавад, ҳеҷ кас ҳеҷ чиз гуфта наметавонад. Шодмон нависонад салом акаи Сормон, яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? Камтарак маълумот медодем, чӣ кор кунем? касое ки як фарзанд мебошанд дар оила аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед ва ба хотире ки шуморо повиска равон накунанд, шумо ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ мекунед ва мерем ба военкомати ҷои зист ба қайд мегузоред. ҳуҷҷатҳои зарурӣ шиносномаи хитон, падару модар, ЗАГС, справка аз ҷои зист. ҳамеро бурда ҳатман пешниҳод кунед ва шуморо аз даъват ба хизмат, яъне аз повиска равон кардан озод мекунанд. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.